салом Зебо. Коро чӣ хел? Шукрсоз. Ту аз ягон чӣ хафа шудӣ? Не. Барои чӣ хапӣ? шумо тамоми кори моро такрор мекунед. шояд набуд ки падарат мағоза кушояд. ба ягон тиҷорати дигар машғул мешуд. Ман аз кӯдакӣ мехостам орӯшгари мӯй ва баъд тарроҳ шавам, чун ҳамешагӣ сармашқи кори ман Зебо буд, ки ба ороишҳои ман розӣ мешуд. Калон шудаму фаҳмидам, ки кор дар кошонаи ҳусн ягона касбест, ки ман мехоҳам машғул шавам. Агар кори дӯкон намешуд, ҳамаш ҳамин тавр идома меёфт. дасташо? Не, ту шуй? ман сарисима нестам. ба ин ҳам касе ба мағозам намеояд. Зебо, хафа нашав. Биё барои оштӣ додани падаронамон ягон фикр кунем. Мо ҳардуямон аз чунин ранг гирифтани кор хурсанд будем. падарат дар мағоза танҳо монд? ҳача. аз дарди миён дигар шикоят накард? Не. бисёр хуб. Оча, мо бо Зебо оштӣ шудем. чӣ хел нағз? офарин духтарам. акнун падаронатонро бояд оштӣ дод. Ҳа, оча, мо бо ӯ маслиҳат кардем. Зебо ба фарӯхи мо маҳқул аст. чаро не? интихоби хуб. пас онҳоро ҳатман бояд оштӣ диҳем. ин барои андоз аст. ин пул барои бор. ин барои барқ. инаш бошад фоидаамон. бад не? бале, муҳим он аст, ки ҳамашро сари вақт пардохт кардан дар кор. чизе нодуруст аст? Не, ҳамаш хуб аст. ширин ба ман пул дар кор. хуб, гир чанқае ки дар кор аст. фақат ба дадам гӯй. ширин ба ман пули калон дар кор. барои чӣ? дарё дори телефони навамро? ман онро шикастам. ман инро қарз гирифтам. ҳафтаи оянда бояд пулашро пардохт кунам. ту зиқ нашав. ман ба дадам ҳамашро мефаҳмонам. барои чиам инро харидам?
пулро дар ҳар корҳои нодаркор сарф мекунам. ту ин пулҳоро бо меҳнати ҳалолат кор кардӣ. муҳим дар оянда ин коратро такрор накунӣ. ҳамин тавр ман саргармиомӯзиши масъалаҳое шудам ки вобаста ба молия ва тиҷорат буданд. ва ман чунон шавқманд шудам ки ба хулосае омадам ки дар оянда ба ин гуна фаъолият машғул шавам. السلام علیکم ظفر جان. و علیکم السلام. نازی خوبه؟ همسویا؟ بله. چی در کوریدور نیفتی؟ پولم نرسید. هیچ گم نی. میتونی بیمال با دکونی ما داری. جدی؟ مرحبا. اوه ظفر اینم بهترینم زود بهت. چیزی بخواید گیرید. ها؟ چیزی بخواید گیرید. منش خوب بگیریم. انا گیریم. تمام؟ خرج شما 125 سو شد. همین موشو گرفتیم زود بنا شما میبریم. سلامت باشید. رحمت. باز بیایید. برکت کنه شما. خب شما دید. شما دید همسویا. امروز حتی مزوج دومی کریم از ما خرید کرد. شیرین چو یاریست؟ تو رو تماما به خریدار میمونی. خیلی نکن. بگذار داند با کسی کار دارم. дада ӯ чам рост мегӯяд. агар мо ба ҳама қарз додан гирем ба душворӣ рӯбарӯ мешавем. پروا نکنید. من چیکار کردنم رو نقض میدونم. شیرین چو یاریست؟ ман медонистам ки ин яхдум вайрон мешавад. бояд зудтар навашро харем. маҳсулот вайрон мешавад. ман бояд ба назди шокир равам. барои чӣ ба назди шокир? хубаш ба бонк рав. он ҷо фоизҳо ҳам кам аст. як бор рафта фаҳм чӣ? дар хотир дорӣ дадам дар бораи бонк чӣ гуфта буд? агар хоҳӣ ман меравам. не хубаш ту ҳамин ҷо тоза кун. ман худам мефаҳмам. салому алейкум. салом ака оиди қарз ба кӣ муроҷиат кунам? марҳамат баъмукас. саломат бош.
Салом алейкум. Марҳамат тишинед. Чӣ хизмат кунам? ман дар мавриди қарз савол доштам. Дақиқан гуфта метавонед ки ин қарз барои чӣ лозим аст? ман бояд барои дуконамон яхдон бихарам. ин мушкил нест. шумо метавонед барои гирифтани мол бевосита ба мағоза муроҷиат кунед. ташаккур. ин чандон мушкил набудааст. биёед ман ба шумо варақаи маълумотномаро пешниҳод кунам. марҳамат. ташаккур. инчунин шумо имкон доред барои рушди тиҷорататон қарз гиред. боз ягон савол доред? бале. яъне не бахшиш. агар зид набошед ман метавонам мизоҷи навбатиро даъват кунам? албатта. ин хелсар кардани тиҷорат хуб нест. мағозаро накушода аллакай андозро дер карда месупоред. خیر چیکار کنم؟ من با همسایه محصولات رو قرض بدیم. سری وقت پول رو جمع کرده نمیتونم. ҳамкасбатон ҳам ҳаминро баҳона кард, лекин мо ӯро ҷарима кардем. جریمه کردید؟ бале, аз ҳамон вақт ӯ дигар ба ҳеҷ кас қарз намедиҳад. ҷарима таъсир кард. имзоятонро монед. ташаккур. ака, пула кай пардохт мекунӣ? мо дига интизор шуда наметавонем. من اکنون او رو فهمیدم. کیرا؟ салом шидӣ. салом. хайр. чӣ хел? яхдонро ҳам аз мағоза ба наста гирифта мешудааст. вале ман фаҳмидам ки бонк ба хотири рушди тиҷорат низ қарз медодааст. аҷиб. кадом намуди тиҷорат? дилхоҳ тиҷорат. ман азиз, мо метавонем орзуи чамонро амалӣ гардонем. рост мегӯӣ. мо бояд бизнес нақша нависем. беҳтарин. ту навиштанро дӯст медорӣ. аз пайи навиштани бизнес нақша мешавӣ, фаҳмо? ман намедонам онро чӣ хел менависанд. ҳеҷ гап не. мо аз нилуфар маслиҳат мегирем. аз кадом нилуфар? корманди бонк. ӯ ба мо фаҳмонда буд. рақами телефонашро дод? не ки рақами кориаш аст. ассалом. маро бо нилуфар пайваст кунед. оид ба масъалаи қарз барои густариши тиҷорат.
раҳмат. ёдовар мешавем ки ба ҳайати ҳакамон маҳсулоти кадбонуҳои тамоми минтақаҳои тоҷикистон пешниҳод гардида буд. бинандагони азиз, инак вақти чашидани маҳсулотҳое ки кадбонуҳои мо барои ҳакамон омода карданд расидааст. марҳамат. инак бинандагони азиз, дар натиҷа пас аз баҳсу баррасиҳои зиёд хурриши рақами 5 аз мамлакат Муродова ба даври навбатӣ гузашт. Нарасай мотоциклда. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. شمارو کدوم شمال با طرفی ما پراند شمال کینا در کوچه بالا فیلم میگیریم. مجایی باد مجایی باد. چند پول شد؟ 20 سومانی. 20 سومانی؟ همیونم رو فراموش کردم. هیچ گپ نی. این رو هم دارید؟ мо бояд аз ӯ чанд пурсем ки ояндаи тиҷоратро чӣ хел мебинад. шояд ин барои чам навигарӣ шавад. ин масъалаи ҷиддӣ аст. фикр мекунам мо бояд аз ӯ маслиҳат пурсем. мабодо мо чизеро нависем ки орзуи ӯ чам набошад. алло, салом. аллакай оварда истодаед? бисёр хуб. майлаш. яхдонро оварда истодам. мешасоз худо чӣ хел? ташаккур, ниҳоят дуконатонро кушодед, дар борааш гап мезадед. бале, акнун ба ин кор машғулам. корои ту чӣ хел аст?
бад не, ташаккур. модаратро хабаргирӣ омадед? аслан корҳои шавҳарам хуб нашуд. аз як-ду шинос қарз гирифт. маҷбур шудем ки хонаамонро фурӯшем. ӯ дар куҷо аст? дар русия. ту зиқ нашав, ҳамаш хуб мешавад. муҳим шумо сиҳату саломатед. акнун чӣ кор мекунӣ? ман бояд дар вақташ чӣ хеле ки ту мегуфтӣ мехондам. ҳозир бошад кор мекардам, ба шавҳарам дастёр мешудам. хондан ҳеҷ вақт дер намешавад. ташаккур барои дастгирӣ. ту аслан ҳамеша зирак будӣ. салом. чӣ хел ман шуморо ёд кардам. хайр ширин, муваффақиятҳо чӣ хел? азиз, ин кори осон набудааст. ба ҳар ҳол бе бо чӣ маслиҳат кунем? беҳтарин. ҳозир файрон мекунам. ман акнун каримро фаҳмида истодам. ту чиро дар назар дорӣ? ман имрӯз айнан дар ҳолати карим будам. аввал нозири андоз омад, баъд намояндаи тиҷоратӣ ва ман аз ҳама қарздор будам. чунки ҳама молро қарз додам. охир қарз ҳам меъёр дорад. оча, баба шуморо як лаҳза мумкин? майлаш бачаҷон. шумо чӣ сир доред? ин махфӣ нест. хоҳед биёед? мо бо ширин нақшаи тиҷоратӣ менависем, то ки барои тиҷоратамон аз бонк қарз гирем. боз кадом тиҷорат? сех барои истеҳсоли маҳсулот. чӣ хеле маҳсулот? маҳсулоте ки оча мекунанд. шумо ҷиддӣ мегӯед? бале оча, шумо орзуи онро доштед ку? барои чи аз бонк? мо метавонем бе ягон бизнес нақша боз аз шокир қарз гирем. не дада, аз бонк боэътимоттар аст. хайр, худатон медонед. оча, мо мехоҳем баъзе нозукиҳоро бо шумо маслиҳат кунем. ку нишон тед? чиро нафаҳмидем? хайр тоҷирҳо, ман раҳат телевизор тамошо мекунам. агар дар кор шавад фарёд кунед. майлаш.